قلب سما نحو سما مترنما لا تنقدر أنت الليل. ассалому алейкум дӯстони азизи ма, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали ма. дӯстони азиз, имрӯз дамлама тайёр мекунам барои ифтор. шомда дамлама тайёр мекунам. 11 рӯзи рамазона. хостам ки як видеои беҳтарин барои шумо кунам. хеле шуд канал ма ёд кардам, подписчиком ма ёд кардам. ҳамеша зинда бошед дӯстони азиз. И ба хоҳиши шумо ки як подписчик хоҳиш кард дар WhatsApp ки дамлама тайёр кунен. Ба рецепти ма дамлама нами хел камтар равған ҳамроҳ мекунем. хел равған шама ним пиёла зиёдтара гирифтам дӯстони азиз. баъд картошка, сабзӣ, чеснок, наход, карам, баъд мурч, зира, томат, помидор. хайма болгарӣ ҳозир ҳамроҳ накардам. агар болгарӣ медоштам ҳамроҳ мекардам. надошта бошедам ҳеҷ гап надора. инам гӯшта бо хоҳиши дил каседа ки чанқа маъқулай бисёр меандозем, кам меандозем, бо хоҳиши худтон ҳамроҳ кунед. мада кӯдаком ки гӯшт намехӯранд анамиқа ҳамроҳ кардам. иҷа ма карами хеле свежи ёшак буд. бинен чӣ хел нағзай ҳастаку калон калон ма майдачиша гирифтам. ами дега бисёр дӯстони азиз мепурсиден, ана дега баъди 3 сол мешава истифода бурдистам. результатиша намехел мешава. дурнуш краскош мерафтай. ана мехел аввал гӯшт, пиёз камтар таф медиҳем. баъд ҳамроҳ мекунем сабзӣ, картошкаи надидистен, наход, мурч, зира, намак, чеснок, помидор, ҳамаша болои ҳама хел ҳамроҳ карда об мерезем. лавровый лист, боз камтар мурч, зира меандозам аз болои капуст. баъд об ҳамроҳ мекунему укроп. камтар укроп ҳамроҳ мекунем. ним банча укроп мондум. кришкаи дега мепӯшонем то пухтанша. аввал як баланд меҷӯша, 10 дақиқа баланд меҷӯша, обу ширадор меша. баъд паст карда мемонам. ҳами хел бамаза мешава ки бениҳоят ногуфтанӣ. боз нишон метим баъди пухтан. дегои краскадор дӯстони азиз, анами хел ба мурури замон баъд шуштан мегири, истифода бурдан мегирем. хел краскош мехеза. ҳама намудуш ҳами хелай. духтарома барои шумо муаллимаи англиси ва забони русиро пешкаш мекунам. бениҳоят дарсдиҳишон бо таҷрибаи баландай. тавсияи ман медонем ки ман ҳар чиза барои шумо тавсияи беҳуда наметиҳам. забони англиси фарзанде худам ки дар ҳамино хондан бо дараҷаи аъло барои шумо гап зада метавонам ки анам 100% ёд мегиранд. муаллимаи беҳтари наҳоли отзифоша мемонам. ҳам забони русӣ метиҳанд, ҳам забони англисӣ. забони русӣ дӯстони азиз, кӯдакотонам метонен ҳозир монен ёд гиранд. барои мактабравишон осон меша. барои оянда калон шаванд, ягон давлат мераванд, забондонӣ ҷаҳондоние. ҳам англисӣ ҳам русӣ бениҳоят хубай. баъд ино боз доранд дар телеграм канали худ кушодагиянд. дар оҷа видеоролико парфтагиянд. дарси англисиҳо бесплатне ройгонай. силкаша мемонам кадоме ки метонад дароен. ҳам видео тамошо карда ягон чи ёд мегирен. хоҳем ки онлайн бо муаллима дарс гузарен дар як ҳафта 3 маротиба. номерода муроҷиат кунед. номерои рӯи экран. муаллима шуморо ҳама информатсиё ки маълумоте ки дора барои шумо мефаҳмона. шумо дарса мегзарен онлайн. хоҳен англисӣ, хоҳен забони русӣ, беҳадди ба таҷрибашон баланда. шуморо бо ҳами хел осонӣ мефаҳмона ёд мегирем. фарзандотона отзифи забони русиро як муаллима ҳозир нақл кардан. як зане ки дар Россия зиндагӣ мекардан, забони русиро намедонистиян умуман. аз ҳамино вай дарси забони русӣ гирифтагиян, ёд гирифтай. ҳозир балница рафта ягон дарча муроҷиат кардан метона, гап задан метона. пеш наметонистай. беҳад хурсанд шудае ки ҳами хел шароито ҳастае ки забони англисия ёд мегиранд. забони русӣ қати дар тамоми давлатам ки бошанд муҳтоҷ намешаванд. ина духтаро самбусарам кардестам. самбуса об, намак, орд зола шуда. баъд мондум камтар расид. хамира хеле сахтак мешӯрем. сахти бадам не миёна рӯ мегира. баъд равғани гова, қати равғани алина якҷоя кардам. дар қабатош шакидам.
иҷода фарша тайёр карда будам. Пешаи рамазон дар пакетҳо фарш тайёр карда дар морозилник монда будам. ҳозир як шаб бировардам, хеле тӯнакаки карда будам. мебурори тез дар об мешава, хеле дар пакетҳо тӯнак мемонем. фарши дасткини хидмаи хеле бузург ман намегирам. гӯшти гов ана фарша тайёр кардам. пиёз, қати мурҷ, зира, намак ҳамаша тайёр кардам. Ака зуолаи самбусара қати кӯдаки майда дигар успедам накардам ки шумо да нишонтем. тамошобинони азиз, хай ҳама вақт дар канали ман буд. Пеш чанд сол шуд фақат самбусара нишон медодам. ина дӯстони азиз, самбусаорам пухтан қариб ки хай ака гузашта буда. хай сирхаки бад шуд. гирифтам. ина ифтори мо тайёр шудак. раҳмат бо мо буден дӯстони азиз. моҳи шарифи рамазон ба ҳамаи шумо муборак бошад. худованд ҳамеша хел ба ҳар моҳи шарифи рамазон солҳои дигарашда моро насиб гардонад. лайкора бумонед дӯстони азиз, навора дастгирӣ кунед. иншоалло ки ман кӯшиш мекунам боз навор кунам барои шумо. ҳама меҳнатҳо барои шумо. дӯстони азизи ман, иҷа торт гирифта будем. и торт пешаи рамазон будак. дигар навор ки набуд, намондумша торти ҳамо пиани вишня мегирифтем аз муҷизаҳо. бозир ки сезони вишня нестай, олуча нестай, бо банан кадян. хай бо бананшам бамаза буда, ба олуча бо бамазатарай. инам хеле як рӯзи дигараш будам, хел торт гирифтем. беҳад тортиш бамазаҳай. дӯстони азиз, анаку ман барои шумо маълумот дар бораи бор заказ кардан аз ба муносибати моҳи шарифи рамазон тахфиф эълон мекунам дар курси китаям. дӯстони азиз, курси китаи ман худаш бо қиматам набуд, арзон буд. боз арзон кардам ки хай шумо ёд гирен, заказ кардан гирен. ҳамаи чиз мебиёя, ҳамаи чи бо сифати аъло мебиёя. шогирдои ман бизнес мекунанд. отзифош беҳад бисёрай. шогирдом группаи ман дар телеграмай ҳамаи чиз заказ карда мешава. ҳамаи чиз арзонай. бовар кунед, нархоша сравниват мекунед. дигар намехоҳед ки аз бозор рафта чиз бихарем. ина адёлчаи детски бофтагӣ гирифтам барои кӯдак, барои берун биромаданаш. ина иҷа барои пилисос гирифтам. бинед тамоми чизе ки рӯзғорда дар кора ҳастай. ина меёра ман ҳамаи чиза нархош хеле фарқ дора. аз бозор харидорӣ мекунам. и барои каляска гирифтам клёнкай барои боронӣ. боронда каляскам тар намешава. кӯдакам борону шамолда хунук намехӯрад, тар намешава. каляска мегардониша ки ҷой хоҳӣ. ина баҳор шуд. иё видео хеле пеш сёмка карда будам дӯстони азиз. моҳи феврал буд. нав партоф дистамша. ина бинед тамошобинони азиз, бози чиз заказ кардам. хеле музикальния, беҳад чизакои нағз дора. хоҳишмандон нависен дар ватсапи ман, номерои ман дар рӯи экранай. ҳатман ҷавобтон метиҳам. курс беҳад курси нағзай оддӣ карда барои шумо ёд метиҳам. тамошобинони азиз, и хеле курс ранги курси ман намеёвен. 100% ба нозукиёш ёд метиҳам. ҳама вақт дар связ ҳастам ки ягон савол дошта бошен ҷавоб метиҳам. солош қати группаи курси ман меиста. дар телеграм не як сол зиёд шуд. курси ман истодагия шогирд зиёда, 100 нафар зиёд шогирд дорам дар курс. ёдшон метиҳам. ҳамаи чиза заказ карда метонен. ҳам мехоҳем бизнес мекунен, ҳам барои буҷети оилатона эконом мекунен. дар ӯ пуле ки аз бозор мехарен, шумо чанд баробар аз инҷа зиёд чизе мехарем. инаи уход барои рӯ. ҳам хел косметикаҳои нағзам дора. мегирен барои рӯра нигоҳубин кардан. аз косточкаи виноград тайёр мешавад, донаи ангур. бинен чӣ хел нағзай чизакош качественияй барои худам ки гирифтам, барои шумоам тавсия додам. кӯдак дарим хел комбинзон барвақттар гирифта будам. як моҳ пешай, январ буд. ина миё дӯстони азиз, бинен навор ки напарафта будам монда буд. ями шапкача, комбинзон, ҳамаи чиза ман ҳами пиндодо заказ мекунам аз Хитой. беҳад арзонай. тамошобинони азиз, номерои мада муроҷиат кунед. ман худам мефаҳмонам. бо роҳи осон мефаҳмонам ки шумо ёд мегирен. ҳамаша ман видео кардагим тарзи ёдгирира группамда оддӣ карда барои шумо мефаҳмонам. бо саволотунда ҳамеша ҷавоб метиҳам. и хеле курс намеёвен. чизе ки ман наворда нишон додистам аз Хитой заказ кардагим. бинен бозичаҳои барои кӯдак, резини барои дандон бироварданаш, косметичка, ойнаи хеле сенсорни гирон мешудагӣ, сумочка, ҳамаи чиз
барои худам аз ҳамин хитой барои фарзандом заказ мекунам. Шумо метонен ки анами хел заказ кунен, ёд гирен. Осона, ягон кори қинӣ надора. Ҳамаи чи аз ёд гирифтанай. Аз дигар курсое ки хушрӯ ёд нагирифтагиян, курси ма омадагиян, ёд гирифтан алоҳида ҳар якташ ба худаш заказ мекуна, бизнес мекуна. беҳад хуба ин шансо пеш набуд. Пеш мерафтем аз дига бозоро, аз ҳар ҷо қимат мехардем. ҳозир ин шанси беҳтарин шуда. И тариқи телефон, тариқи интернет тамоми кор ҳозир карда мешава. Бизнеси алоҳида ихтино мекунем. барои хонатон ҳар чиза ки интересни барои фарзандо заказ мекунен. намёра ҳама чи арзон мегирен. як чизое бо ҳаст ки дар бозоро нестай хеле чизо заказ мекунен. метонен ки бо шумо оянда да ёд гирен, хонагиҳои худтона ёд тиен. ҳозир ҳама ҳамин хел аз хитои худаш бор заказ кардистай. баъд ягон ҷои тарсаш нестай. бо роҳи осон ёд метиём. Россияда бошен, Россияда картаи Россия намешава, дӯстони азиз, ягонташ намешава. картаи Россия блокировка кардагия, танҳо картаи Тоҷикистон қатӣ. али визаи Тоҷикистон қатӣ мешава. аз Россия ягон хештаворотон ки дар Тоҷикистон боша карта мегиран, фарқ надора, ба номи касе боша, шумо метонен ки пайваст кунен, харидорӣ кардан бигирем. Россияда мерава бор карго мебара то Москвара борора. метонен ки ай Россия картатон боша, баъд мада муроҷиат кунен. нами видеода гуфтестам мақсад беҳуда сарсон нашавен ки мада бинависен. ман мефаҳмонам ки картатон намешава, рӯ афтода мешавен. бароям дар видео гуфтестам ки картаи Россия намешава. картаи Тоҷикистон ягон шиностон дошта боша ё хештабор гирифта боша, ба ҳамо шумо пайваст карда харид кардан мегирем. Тоҷикистон да бошем проблема нестай, Қазоқистон да бошем проблема нестай. картаи Қазоқистон ҳам мешава. метонен ки харид кунен. бо роҳи осони ёд метиём. и хеле шанса аз даст надиҳен дӯстони азиз. ина кӯдак да калгут кича кардам, ам хеле бо нас кичаи сирх кардам, барои фотосессияш мекунам. иншоалло ки камта калон шава, ниничаи ма ғамтиш кам шава. баъд видео мемонам, нишонаш метиям. мепурсиден. раҳмати калон барои ҳаматон дӯстони азиз. то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.